топ грип зуком ва шамолкаширо зуд бартараф менамояд. чокада истоди, дурустми назми? назми ту чокар хунуканда истоди? чокар тува? ҳамин хону завҷи омад. мани шӯва додосия хонанги омад таҳсилоси атзе метарси наз немешӯй куни бача дор меши ҳамаш наз мешад хизмати хушдомона када мекарди хизмати чӣ ҳамеша метонам ҳамеша мекунам майчики манда дерраждени ва ҷонам канарека пидаркадагӣ буда пагашма муддаги бу сони вай солашма ҳайко ако ман бу қуянчи сафедаги нахзахча пидаркадагӣ буда пагашма мудде ако нозе дадом гуфтосиян ки рӯзи дерражденит тӯйта гузарондосиян гуфтан акун пагашма домод мурад ман чо мекунам ҳамин бизиқ меши медия ҷон ҳамун дардакта худоам гирами ман медонистам асарту дугони наздикам ҳамун дадота гӯ ҳамун завҷи хони мо бафирсонам ман шӯ мекунам баҷод майраша ассалому алайкум бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред. Агар хоҳиши агринчи гузашта гашта омадан дошта бошед, метавонед ба рақамҳое ки дар экрани худ дида истодед бемалол занг занед. ширкати акаи Умар шуморо аз границаи Қазоқистон гузаронида боз ба хонатон меорад. мошиношон насб, комфортни солош 2019. Бемалол занг занед. Ман рақамашон Акаи Умар дар хизмати шумо.